Салом духтаро. Не имрӯз ма борщ тайёр кардистам. Аллакай гӯшо андохтам, ҷӯшидестай. Анаку аллакай пиёза, камтар равған андохтам, пиёза андохтам, сабзира аз тиёрка гузарондам. Қати пиёз сирх кардам. Баъд лаблабӯи сирха аз тиёрка гузарондам. Ҳамаша якҷоя сирх кардам. Ҳозир боша, капуста намка майда мекунам. Картошкаро аллакай анамка чоркунҷа реза кардам. Ҳозир дар дег меандозам. Баъд капустша меандозам, меҷӯшам. Баъде ки ҷӯшид, баъд мисол мани сабзию пиёзои мисол сирх кардагимона меандозем. Мана духтаро аллакай капустшам реза кардам. Картошкаша андохтам, аллакай гӯштуш пухтагиай, хелаши ҷӯшидаямша. Ҳозир капустшам меандозам. Андохтам. Ина духтаро аллакай ҷӯшид, картошка, капуст ҷӯшид. Ҳозир лаврови лис медозам. Баъд пиправа медозам, мурч медозамша. Баъде ки ҷӯшид, мисол свёкла, мисол пиёзу чизоро медозам. Чизое ки бирён кардагиёро. Духтаро аллакай борщамо тайёр шуд. Ҳозир мешинам мехӯрам. Ҳозир сирх мекунам барои кӯдако. Духтаро аллакай не бачи маро бинед. Чӣ хӯрдеси Эмалҷон? Чупа-чупстоиси нишонте бачаҷонима. Салом бугӯ. Салом бугӯ бачаҷон. Скажи привет. Привет скажи. Молодец. Чӣ хӯрдеси бачаима? Вай, чупа-чупс. Канико бинам. Чӣ хӯрдеси ту? Бесануҷа. Чӣ хӯрдеси? Вай, бачаима. Вай, дадаси бачаима чиай? Магазин рафтем тез-тез. Гаштем омадем дига сёнка кардарам нашида бачаҷон. Шумо мара намемонед, а? Намемонед? Нағмоша. Дидинеш турсик пӯшида? Надошт. Белибос буд. Гуфтам бра Эмалҷон чи турсик табиги биёр пӯшонам та Давид рафт овард. А Эмалҷон? Намегӯк. Чӣ кӯ кадеси та? Эмалҷон рақс ка. Духтаро картошкаи мастар шиста. Ранги сабзи ма реза кардагим. Оз заряд телефонима мемура чи? Намхи сир шиста. Нагирам ба гӯшам. Бачаи мара не чӣ кӯ кадистем? Эмалҷон? Мара нигоҳ ка Аҳмадҷон. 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 Салом намегӣ? Эмалҷон чӣ кӯ кадисти? Хайка Эмалҷон. Бра хайка бачаҷон. Кани хайка метони? Хайка бачаҷон. Бра самаката хайка. Ҳа бачаҷонима. Хайка. Хайка кани бачаҷон. Молодец. Бия боғ субри. Боиста.
Boyası tavuklu. Haydi. Ne kalsı bu? Tuz çıkışabilir çıkarıp şurada. Beçak şirine. Bir boyası tavuklu. Ay kaşa girip de mi bakın. Umut mu ta haykada? Ne uyuyor girip ise? Hayk bu çocuğum. Hayk. Молодец. Boyası. Hayk. Hayk bu çocuğum. Boyası tavuk kokey. Usubra. Bir. Hayk. Ay. Молодец. Boyası. Tavuk. Второй рафтем. Камтар. Ярды чихаридем. Косметика. Манам хели краска барои муҳи сар гирифтам. Ман аввал намегирифтам, анем хели эстел истифода мебурдам. Ирӯз мисол вақт набуд, барои магазин камтар дуртар давуд, ам хели краска барои муҳи сар гирифтам. Манам хели чи спонж для пелинг навистага. Пелинг барои рӯй. Азмаҳои када нишон метиҳам. Боз чӣ гирифтам? Тональный бо глина для лица гирифтам. Ман амехе барои нухуна тоза кардан, гирдои пӯсти нухуна тоза мекунам. Гирифтам дида. Сираштаи чӣ? Духтаро кабинет молоимак. Чӣ молоимака? Барои рута мисол тоза кардани рӯю шуштани рӯйра бинем. Бениҳоят чӣ гӯям мягкия. Молоимака. Ба фикрам ки рутона зарарам намерасонад. Бо ҳами хеле ма дигар хелша гирифтагиам. Манам хел. Вақте ки оби ширагарм да тар мекунем, молоимак меша. Барои рута мисол шуштан тоза кардан. Таҳти рӯра мисол массаж мекунем. Чӣ гирифтам? Мана ин тональнира гирифтани будам. Ин тональнира чанд гирифтам? 1000 сум гирифтам. Мана бина чанд қад дора духтаро. Камтарак дора. И тональный ай ҷои мисол профессиональный ҷои косметикое ки нағз мефурӯшанд. Ну молодец бечаҷон. Ну известный тональный да основа. Барои ҳамо и бинеда чихе. Анай хела. Пепетки мегам нигоҳ кунед. Бин чихе жидкие. Ба фикрам ки ма номери 05 гирифтам. Бояд ма ақаллан 07 мегирифтам ки камтар тёмнитар и светлитар айдама. Духтаро шумо комментарияда нависен кани шумо чӣ хеле тональный истифода мебаред, агар ки истифода баред. Мисол ягоне мисол косметика мисол тональный нағза. Мисол намехе. Мана духтаро ма бо тональный гирифтаги будам. Мана мехе тональный бениҳоят истифода бурдагим. Бениҳоят чия? Светли бодай. Мана бо тональный сатин флюид. Бениҳоят ишам хаиш нақстаракай, мана иш вообще тамоман нағз неста. Тамоман нағз неста. Вале ира истифода набурдам. Комментарияда нависе духтаро кани ки шумо чӣ хеле тональный истифода мебаред, кадомиш нағз ай нағз неста. Ай ҳами истифода мебаред, шумо намебаред. Духтаро навистагае ки профессиональный майкап.
Total. Номери 5. Намедонам маълум нест. Номери 5. майда чайник мебини бениҳоят камдура. Мана духтаро барои пӯсти рӯйро мулоим кардан манам хеле креми даф истифода мебарам. Бо манам хеле крем истифода мебарам. Крем для лица. Мисол кози молоко навистагиай. Намехе духтаро. бениҳоят пӯсти рӯйро мулоим мекунад. Аптека. барои ҳам шустани рӯй манам хеле 100 рецепт красоты навистагиай. Очищение для лица навистагиай. Мисол анамирам истифода мебарам. бениҳоят рӯйро мулоим мекунад. Аҳмадҷон, Эмилҷон. мисол духтаро шуморо мисол истифода баред. пӯсти рӯйро баъди шуштан мисол рӯйро ки тоза кардед мулоими пӯсти рӯятон яхкӣ мешавад. духтаро боз мисол мана ин кремро истифода мебарем. отбеливающий крем, выравнивающий тон кожу навистагиай. Мана духтаро мисол маълум намешавад. пӯсти рӯятона сафед мекунад. саҳару бегаҳ истифода мебаред. ҳам мулоим мекунад, ҳам сафед мекунад. манамша духтаро сол чизе ки ман истифода мебарам. шумо чӣ истифода мебаред намебаред нависед.